салом алейкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаатон хубу танзият ҳастем. ҳозир мо роҳ ба сафар ба хонаи худамон дорем. ҳозир имрӯз хонамон рафтестем, хонаи апам биромадем, мерем инҷо билет мегирем, электричка кати мерем. мо худмон кати бачан мерем. шаварм наомадан, корда будам. ман гуфтам ки худам меравам, наёен то бихина мерам онҷо ҳеварам миёянд ё ки такси кати то хонарам мерам. моро ҳамроҳӣ кунед дӯстонам, бо мо бошед. ман ягон бор худам рафтагӣ нестам, шаварам фақат меомардам, бо чун омада мебурдан. ман имрӯз хостам ки худам равам, раҳа ёд гирам, бо кам кам мебиём, худам меистам, як рӯзам истам, хурсандии моям мебироя. барои ҳамин худам имрӯз мерам ки раҳа ёд гирам. дигар иншаллоҳ худам кати бачам омада меистем. апама хабар гирифта, апам меган ки худат ёд гир, раҳа биё, ақаллан як рӯзай, ним рӯзай исто, я чанд рӯз баъд биё. ман мерам обычно 2-3 моҳ меистам, баъд мебиём. ҳавая меган ки рав 10 рӯз исто хона, да хотя би як рӯз да биёи бести боравӣ, хела зуқимонам мебироя. иншаллоҳ ки раҳа ман ёд гирифтам, омада хабаршон мегирам. биромадем майхонаи апам. ҳозир электричка жда дорем, биёяд мерем иншаллоҳ. апам овардан то ҳамиҷара провожат кардан. мо электричка жда дорем. افتادی از بحری خوشی، زندگانی رفتی بمر شدی، بشی طبیب افتادی. ای دادر جون آبی غریبی شورای بازای کی غمی، زنده جدایی زورای نبود بر نوا، ساز دلی ما به تو بازای کی دوتا رو تاری منو جورای، آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای، دلکم رنجورای، آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای، دلکم رنجورای. فصل خزان رز اومد از بحر چین، موسمی غم تز اومد گفتم زی غریبی، شعر تسکین خوانم آهنگ و نوای من، غم انگیز اومد برادری جان، شهری به شهر آواره در راه تومان، با جگری سرپاره چشمم بر قطاره، از تو بر تیاره، شاید دی یکم کست از تو پیغام آرم، آبی چشمی دوستانی عزیز، ما هم خانمان رسیدیم، خدا با شکر نغز آمده رسیدیم. ҳозир акнун бояд ин либосиҳо якам таракдам гирам, ин либосиҳо ҳамаша ҷобаҷӯ кунам, дар ҷошон гузорам, баъд айдуми авқот кардан шавам, авқот кунам. одами хеле дӯстони азизам,
раҳмат ки бо ма будед. имрӯз як рӯзи омадани мо буд. миннатдорам аз ҳамаи шумо. раҳмат барои дастгириятон. ба ҳамаи шумо хайр мегӯям. худо нигаҳбонатон бошад. либосумро дар хонаи апам шушта будем. нимкола қоқ шудаги будан. овардам инҷа дафтошон кунам сушулкада ки қоқ шаванд. таротар овардемшона. ҳозир ман ҳамаи либосҳои ҷобаҷо дорам дар ҷошон. интизомона ҳамаро порядка кунам. баъд айдами кор шавам. айдами овқот кардан шавам. ҳамаш либосҳои микояд. баъзе одамо гуфтанд ин қадар либоса гирифта рафта меги хонаи ягон очаш рафта боша. ҳамин қадар либос кӯдак да кам буд. бо ҳамин фақат ҷазир мекунад мешӯи бо ҷазир мекунад. кӯдак вақти хӯрданак мешавад бисёр либос мебарорад. на ҳамаи ҳамун либосҳои бурдагимона ҷазир кард. кӯдак шуштем бо гирифта овардем. шаварам барои бачаи мана бузича харидай. Карина дида давида пешиш мебиёд. Ҳеч хера хус мекунад.